матбуоти мустақил дар тоҷикистон дар муҳосира аст. ин хулосаи гузориши ахири Кумитаи дифоъ аз хабарнигорон мебошад, ки навиштааст: мутаассифона мавқеи ин кишвар дар шохиси озодии матбуоти гузоришгарони бидуни марз бисёр бад боқӣ мемонад. дар шохис омадааст аз миёни 180 кишвар дар ҷои 153 қарор дорад ва баҳои умумиаш бахусус дар бахши сиёсӣ ва иқтисодӣ ҳамоно рӯбарӯкуд мебошад. яке аз қазияҳои такондиҳанда Рухшона Ҳакимова хабарнигори фавқулода аст, ки барои анҷоми як пурсиш дар бораи нуфузи Чин дар Тоҷикистон ба 8 соли зиндон маҳкум шуд. Парвандаи ӯ баёнгари рамзии мавҷи азими саркӯбҳо мебошад. аз соли 2022 ҳадди ақал 9 хабарнигор асосан бар пояи иттиҳомҳои сохтаи мисли таҳдид ба амнияти миллӣ ё фасод ба зиндон маҳкум шуданд. мурофиаи Аҳмад Иброҳим, сардабири пай, ки бо иттиҳомҳои сохташуда ба 10 соли ҳабс маҳкум шуд, намунаи ахир аст ва он зарбаи харобиоваре барои журнализми минтақавӣ дар вилояти Хатлон задааст. дар идома омадааст, дар Тоҷикистон журналистонро латукуб, таҳдид, бадном мекунанд. хабарнигорони хориҷӣ барои гирифтани иҷозатномаи кор бо садҳои ҷиддӣ рӯбарӯ мешаванд. матбуоти мустақил аз сармоягузориҳои давлатӣ маҳрум аст. мавриди санҷиш ва ё қатъи даромад аз таблиғот рӯбарӯ мешаванд, чун ин ҳам як бахши аз стратегияи хафакунии матбуот мебошад. дузина боло рафтани Тоҷикистон дар шохиси ҳамасолаи гузоришгарони бидуни марз ин нишони беҳтар шудани вазъи озодии сухан дар Тоҷикистон нест. мо ҳама шоҳид ҳастем, ки сол ба сол вазъи озодии баён, озодии воситаҳои ахбори омад дар Тоҷикистон муташаннижтар мешавад. дар як ҳамоиши бахшида ба рӯзи байналмилалии озодии баён дар душанбе низ аз бадтар шудани вазъи озодии сухан ва фишору таъқиби хабарнигорону кормандони васоити ахбори omma нигаронӣ амиқ карда шуд. замоне ки мо имрӯз инҷо ҷамъ омадаем, 10 журналист дар Тоҷикистон дар зиндон аст. мо фикр мекунем, ки нозирони байналмилалӣ бар ин назаранд, ки онҳо маҳбусони сиёсӣ мебошанд. низоми додгоҳӣ, ки бояд аз ин журналистон ва шаҳрвандон дифоъ кунад, баръакс онҳоро маҷбур мекунад хомӯш бошанд. созмонҳои байналмилалӣ ҳукумати Тоҷикистонро барои эҷоди фазои тарс ва рукути расонаҳо ҳамеша интиқод мекунанд. аз ҷумла 8 созмони бо нуфузи ҷаҳонӣ пас аз нишасти раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ ва Иттиҳоди Аврупо аз раҳбарони ин кишварҳо хостанд ваъдаҳои додаашон дар мавриди ба пойбанд будан ба озодии баён фароҳам овардани фазои мусоид барои ҷомеаи шаҳрвандӣ ва расонаҳои мустақил ва ғайраро иҷро кунанд.